дар пасманзари афзоиши мавридҳои сироят ба коронавирус комиссияи махсуси ҳукумати ӯзбекистон оид ба мубориза бо covid-1x аз нав ташхиси коронавирус пср-тестро барои ҳамаи онҳое ки вориди ин кишвар мешаванд хатмӣ кард дар ин бора рӯзи бдуюи июн хадамоти матбуоти вазорати тандурустии ӯзбекистон хабар дод хадамоти санитарию эпидемиологӣ бо қарори комиссияи махсус барои ҳамаи онҳое ки ба ҷумҳурии ӯзбекистон тавассути гузаргоҳҳои марзӣ ворид мешаванд низоми ҳатмии ташхис тавассути ташхиси пср ҷорӣ мекунад гуфта мешавад дар иттилоияи ин вазорат ӯзбекистон моҳи декабри соли дуазорубис дар пай ба тадриҷ боз кардани марзҳояш ташхиси коронавирусро барои меҳмонон ҳатмӣ кард вале аз понздаи марти соли ҷорӣ дар пайи сабуктар шудани маҳдудиятҳои ҷоришуда талаби ташхис низ аз миён бардошта шуд ба ҷои ин аз онҳое ки ба узбекистон меомаданд танҳо санади натиҷаҳои манфии ташхиси коронавирус ки на дертар аз ҳафтоду ду соати қабл аз вуруд ба узбекистон анҷом шуда бошад талаб мешуд ҳоло тамоми онҳое ки ба ӯзбекистон меоянд дар баробари нишон додани чунин санад бояд дар зарфи ҳафт рӯз дар ҳудуди ӯзбекистон аз нав ташхиси коронавирус гузаранд дар моҳи май ва июни соли ҷорӣ шумораи гирифторони коронавирус дар ӯзбекистон дигар бора рӯ ба афзоиш овард ва рӯзҳои охир ҳар рӯз дар ин кишвар беш аз чрсад ҳолати нави олудашавӣ ба коронавирус сабт мешавад дар ӯзбекистон аллакай қариб садафт ҳазор нафар ба коронавирус гирифтор шуда ҳафтсаду бист нафар қурбонии ин вирус шуданд рӯзи бсту ду июн хадамоти матбуоти вазорати тандурустии ӯзбекистон дар телеграм канали худ хабар дод ки бо қарори комиссияи махсуси мубориза бо covid-19 аз 2д июн ҳамчунин равуои шаҳрвандон тавассути марзи ӯзбекистону афғонистон ба далели бат шудани вазъи эпидемиологӣ дар афғонистон муваққатан боздошт мешавад то беҳтар шудани вазъ додани визаҳои сиёсӣ ба шаҳрвандони афғонистон низ мутаваққиф карда мешавад